маркази матбуоти вазорати корои дохилаи тоҷикистон рӯзи 1н декабри соли 2023 хабар дод ки дар ҷараёни чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия як марди сиюдусолаи сокини ноҳияи ҷаббор расулов бо гумони муомилоти ғайриқонунӣ бо маводи пиротехникӣ дастгир шуд гуфта мешавад ҳангоми аз назаргузаронӣ аз ин сокини ноҳияи ҷаббор расулов навдисаи қутаи маводи пиротехникӣ дарёфт ва гирифта шуд оид ба ин ҳодиса нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи сад навдунӯ иловаи як қисми ду кодекси ҷиноятии ҷумии тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад дар тоҷикистон аз соли дуаза воридот хариду фурӯш ва истеҳсолу па намудани маводи пиротехникиё хлапушка манъ карда шудааст ҳар сол дар арафаи соли нави милодӣ ба вижа дар моҳи декабр мақомоти ифзи ҳуқуқи тоҷикистон дар бораи боздошти даҳо нафар бо эҳтиоми غیر قانونی وارد کردن و به فروش گذاشتن مواد پیراتکنیکی و مصادره صدا از خلپوشکا خبر میدند مقامات میگویند صدای بلند و گوشخراش خلپوشکا آرامی شهروندان و فضای ایدونه رو در روزهای تجلیل سال نو خلل دور میکند و به سلامتی شهروندانی که گرفتار بیماری های به مثل دیابت قند یا بیماری های قلبند خطر ایجاد میکنند و همین طور توانند سبب حادثه های نخوش چون سوختار یا آسیب دیدن شهروندان بر اثر ترکیدن مواد پیراتکنیکی شوند